алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Тамошобинони гиромӣ, дар имрӯза навор мо седа хонаи фурӯшӣ пешкаштон мекунем, ҳамаш дар ҳамин домай. Ин дом дӯстони азиз як дона подъезд дорад, элитни дом ба ҳисоб меравад дар Dom Печат. На марҳамат дӯстони азиз, на Душанбе плаза, ҷои беҳтаринай маркази шаҳр. ҳозир ҳама хонаҳоя нишон метиҳем. рафта на марҳамат худи хона. айни ҳол мо дар 10 мошина ҷойгир нестем, дар 4 мошинаем, чунки дом лифт надорад. Карем то 4 шаб омадем, лекин проекташ ҳамаш якхелай. Проекти духонагаяй бо масоҳати 82 метри квадратӣ дар 10 мошинаи бинои новостройка. Дар Dom Печат ҷойгир аст, ҷои бениҳоят хуб. Новостройка қариб буд шудагӣ, айни ҳол сохтмонаш рафтаст. Инаҳа дӯстони азиз, инаҳа бинои хадамоти алоқа. аз ин тараф агар камтар болотарак равем, Душанбе плаза мешавад. нархи 1 метри квадратиш $600 мебошад дӯстони азиз. 82 метри квадратӣ дар 10 мошинаи бинои новостройка. дӯстони азиз, тирезао тарафи двор нигоҳ мекунад, сета тиреза дорад. бояташ не хали қариб ки бигем панорамнияй, не деташ оддӣ. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экране 93 466 64 64. боз арзон ҳам мешавад. хона коробкаи беремонт. тамошобинони гиромӣ, на марҳамат, проекти якхонагаяй, озина перегардгози ҳеч надорад, хоб холияй, коробка беремонт. ду вариантай дӯстони азиз, дар 7 мошина ва дар 10 мошина. ҳардуш якхонага бо масоҳати 66 метри квадратӣ, лекин метавонед ду хонагаш кунед. нархаш 7 этажгиш 1 метри квадратиш $620 и 10 мошинаш $600. дар маркази шаҳр ҷойгир аст, не тирезаош тарафи двора нигоҳ мекунанд дар Dom Печат. наҳани баъди ҳамин бино Душанбе плаза мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экране 93 466 64 64. хонаи фурӯшӣ бошад дар 7 ва дар 10 аст. якхонага бо масоҳати 66 метри квадратӣ. раҳмати калон ки моро то охир тамошо кардем. То боздид, барори кор шумода. худо нигаҳбонтон боша.